Ана барои ҳамин нотинҷи ҳама ёшу барашон ҷамъ шудагӣ пеши ҳукумати вилоят барои ҳамин нотинҷӣ ки биран онҷур ҳамин границада сарҳадда ҳамин мардуми тоҷикро муҳофизат кунанд, ҳамин барои ободии Тоҷикистон, барои халқи мардуми Тоҷикистон ки ҳамин тинҷ бошад, ҳамин мардум дигар ҷанг набинад, барои ҳамин ҷамъ шудагӣ муҳофизати ватан мо ҳамеша барои мардуми тоҷик, барои ватани худ ҳамеша тайёрем. омодаем. Ана раиси давлати мо ҳамиҷода чӣ кардагем, гап задем, чӣ кардем, ҳама вақт мо тайёрем барои мардуми тоҷик. Таҷик бошад, сурхӣ бошад, рӯси гап бо ма ҷавононро ҷамъ кардем, мардуми Бадахшон ҳамин вазъияти кишварро рӯси гап ҳамака нотинҷа мо худам санада кор кардем, ҳамин нотинҷаро шунидем, наомадем барои ватанамон, барои миллатамон. Мо вақт тайёрем. Ягон кас, ягон одам бояд замини мода чақа нашавад. Мо ҳастем, будем ва мо ҳам вақт тайёрем барои ватанамон хизмат.